салом алейкум ба ҳаводорони муҳорибаи омехтаи ғайрикасбӣ. имрӯз мо дар қасри варзиши вилояти Суғд ҳузур дорем. имрӯз рӯзи ҷамъбастӣ аст, рӯзи финал аст ва мо имрӯз умед дорем ки дар байни финалистои мо варзишгарони бениҳоят бақувват, варзишгарони пуртаҷриба ҳозир шудаанд. худо вақт мо дар ин финал муҳориба ва набардҳои навқовар интизор ҳастем ва касоне ки дар гирду гӯшаи вилоят ҳастанд, вилояти Суғд, марҳамат кунед ва финали мо беҳад финал ҷолиб мегузарад. аз шахсоне ки аз вилоят дур ҳастанд метавонед тариқи пахши мустақим аз канали Таҷмаф тамошо кунед. ман Абдурахмонов Нозимҷон, намояндаи Федератсияи муҳориботи омехтаи ғайрикасбӣ дар вилояти Суғд. аз финалҳо мегӯм беҳад муҳорибаи сахт, муҳорибаи нағз интизорем. варзишгаро беҳтарин, тамоми ҷумҳурӣ беҳтарин муҳорибаро нишон дода истанд. мехоҳем ки дар ваи аввал мо ба варзишгарои беҳтарин мурод барои дастаи мунтахаб ва баъдан пусть победить сильнейший. Для нас самое главное этот беосиби вазнин гузаронем ва дар чемпионатои ҷаҳон рафтанашон муваффақият мехоҳем. парчами ҷумҳурии Тоҷикистон мо парафшон шавад ва суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон хонда шавад. чизе ки мебинед, октагон тайёр аст, рефериҳо омода ҳастанд, мо омода ҳастем. аз ҳама муҳим барои мо, барои ин мусобиқаро гузарондан, варзишгарони мо осеб нагиранд, соҳту саломат буромада баромад кунанд ва пас аз он мо якачинҳои онҳоро гирифта, худо агар хоҳад ба мусобиқаҳои ҷаҳонӣ омода месозем.